салом дӯстон, инак мавсими трансферӣ ба поён расид ва мо муҳимтарин муомилот ки дар соҳнаи охир рӯй дод ба шумо мегӯем. Манжукичи ба ҳамаи мо шумо шинос расман бозингари дастаи Персеполиси кишвари Эрон шуд. Собиқ ҳамлагари дастаҳои Атлетико Мадрид, Бавария, Ювентус, Милан ва чандин дастаҳои номдори дигар корномаашро дар ҳайати қаҳрамони Эрон идома медиҳад. Муҳимияти ин хабар барои мо дар он аст ки рӯзи 14 сентябр дастаи истиқлоли кишварамон дар марҳилаи якашниҳои Лигаи Чемпионҳо маҳз бо дастаи Персеполис бозӣ хоҳад кард. Агар ман ба ҷои бозингарони истиқлол мешудам, ба мисли дарвозабони дастаи Реймс ки аз Месси хоҳиш кард ки то бо писари хурдсолаш сурат гирад, акс мегирифтам. Аммо мақсади асосӣ ҳам бо Манжукиш ва ҳам бе ӯ дар ҳайати Персеполис ғалаба мебошад. Акнун дар ягон ҷо баъз ушнед, мо бошад сар мекунем. дӯстон, футболи дастаҳоӣ як муддат ба истироҳат мераваду мунтахабҳо рақобатҳои худро баҳри роҳ ёфтан ба ҷоми ҷаҳони соли 2022 баргузор мекунанд. Дар Аврупо моро якчанд рақобатҳои ҷолиби интизор аст. Барои шавқовартар шудани тамошои онҳо дӯстони мо аз 1x ба онҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунад. Дароед регистратсия кунед ва истифодаи промокоди Гаировро фаромӯш насозед, зеро бо он метавонед дар аввалин пардохт то 1140 сомонӣ ба даст оред. Ссилкаи бозӣ дар комментария. билохир ҷавони 18-солаи фаронсавӣ бо номи Эдуард Камавинга ба орзуаш расид. Бозингари 18-сола корномаи худро дар Реал Мадрид идома медиҳад. Дар рӯзи охирини равзанаи трансферӣ ин хабар статуси расмиро гирифт. Ин ҳам дар ҳолест ки талабгорони Камавинга зиёд буданд. Ливерпул, Манчестер Юнайтед, ПСЖ ва албатта Реал Мадрид ҳамеша пайгири бозиҳои ниҳоятгари ҷавон буд. Рӯзи 20 август дар сарчашмаҳои боэътимод хабаре ба таб раст ки дастаи ПСЖ барои харидани Камавинга ба рент каме бештар аз 30 миллионро пешниҳод кардааст. Баъдан хомӯшӣ ҳукмфармо шуд. Санаи 31 август ҳам Рен ва ҳам Реал аз трансфери Камавинга хабар доданд. Нархи трансфер 10 миллион евро мебошад. мавриди зикр аст ки қаблан қимати ниҳоятгари ҷавон баландтар буд, аммо ҳамаи дастаҳо наздикшавии анҷоми муҳлати қарордоди ҳамкории Камавингаро интизор буданд, то тавонанд онро бо нархи арзонтар бигиранд. тибқи хабарҳои Камавинга мехост маҳз дар Испания карьераашро идома бидиҳад. аз ҳамин лиҳоз ниҳоятгари ҷавон пешниҳодоти дастаҳои англисиро рад кард. гузашта аз ин ПСЖ музди хуби маошро ба Камавинга кафолат додани буд, вале футболбози 18-сола роҳи дигарро интихоб намуд. кулли мухлисони Реал Мадрид хабари трансфери Мбапперо мехостанд пайдо кунанд, аммо он пайдо нашуд. ба ҷои эълони трансфери ҳамлагари 22-сола ҳамагон шоҳиди гузариши Камавингаи 18-сола шуданд. дар Реал бояд ивазшавии наслҳо ҷараён бигирад. аввалтар аз ҳама хати ниҳоя қавӣ мегардад. Камавинга бо мадридиёт то соли 2027 қарордод ба имзо расонд. ӯ яке аз нимувофизатгарони беҳтаринҳо маҳсуб мешавад. табиист ки Камавинга ҷавон аст ва метавонад ба муддати солҳои тӯлонӣ бозии олиро дар хати ниҳояи Реал Мадрид таъмин кунад. Мбаппе ба Реал нарафт. ҳадиақал то тобистони соли 2022 ҳамлагари фаронсавӣ дар ПСЖ боқӣ мемонад. дастаи шаҳри Мадрид барои харидани Мбаппе то 220 миллион евро пешниҳод кард, аммо парижиё дар фикри худ устувор монданд ва ин пешниҳоди Реалро рад карданд. шайхони пулдори араб аз 200 миллион дида тамошои бозии якҷояи Месси, Неймар, Мбапперо болотар донистанд. ҳамчунин бо нафрӯхтани Мбаппе ПСЖ собит кард ки мақсади ягона дар мавсими ҷорӣ ба даст овардани ҷоизаи Лигаи Қаҳрамонҳо хоҳад буд. сегонаи хати ҳамлаи ПСЖ воқеан ҳам афсонавист. тибқи хабарҳо пеш аз анҷоми равзанаи трансфери ПСЖ ба Мбаппе то соли 2024 қарордоди нав пешниҳод карданд ки тибқи он ҳамлагари фаронсавӣ дар як сол метавонист 45 миллион евро кор кунад. аммо Мбаппе барои рафтан ба Реал ин пешниҳодҳоро ҳам рад кард. муносибати Мбаппе ҳам дар ин ҳолат хеле олист. ӯ ба мисли баъзеҳо рафтор накард, ба тамринҳо омад ва дар рақобатҳо бозии беҳтаринро нишон дод. парижиё акнун ба як худ расиданд. онҳо Мбапперо дар даста нигоҳ доштанд. акнун дар пеши шайхҳо як мақсади дигар аст. ба ҳар роҳи набошад шартномаи Мбапперо тамдид кардан аст. онҳо то зимистон барои татбиқ кардани ин нақша вақт доранд. дар трансфери зимистона Мбаппе озодона метавонад бо дилхоҳ даста гуфтушунид анҷом диҳад. дастаи дилхоҳи ӯ ба ҳамагон маълум аст. ин Реал Мадрид мебошад. мадридиё ҳамин тобистон кӯшиши ба даст овардани ӯро карданд, аммо натавонистанд. акнун баъди 4 моҳ Перес метавонад бо ҳамлагари фаронсавӣ қарордоди пешакӣ имзо намояд. аммо мағзи масъала инҷост ки ПСЖ метавонад ба Мбаппе
пешниҳоде кунад ки дигар аз он даст кашидан номумкин мешавад. Ман аз замоне мехостам Вавилонро ба Мегафон иваз кунам, чун пешниҳодҳои муфид кард, аммо пас он Вавилон тарофаи нав баровард ки аз он даст кашидан гуноҳи азим мешуд. Ман бо Вавилон ва тарофаи нави он мондам. Мегафон дар умраш ба ман чунин пешниҳодҳои муфид карда наметавонад. Чунин ҳолат метавонад то тобистони соли 2023 бо Мбаппе рух бидиҳад. дар рӯзи охирин ҳатто дар нафасҳои охири равзанаи трансфери дастаи Атлетико ва Челси дар мавриди гузариши нимҳиватгари испанӣ Саул Нигес ба мувофиқа расиданд. Саул ба ҳайси иҷора ба Челси меравад ва шарафи дастаи мазкурро ҳимоя хоҳад кард. бартарии асосии Саул универсализми ӯ мебошад. маъзама тарафа будани ӯ боиси он шуд ки нимҳиватгари мазкур дар Атлетико солҳои тӯлонӣ бозии хуб нишон диҳад. қаблан Саул дар мавқеи нимҳиватгари ҳуҷумӣ бозӣ мекард. ӯ гол мезад, дар ҳамлаҳо иштирок менамуд ва партофто анҷом медод. Аммо баъдан Симеоне мавқеи ӯро дигар кард ва Саулро ба умқи майдон бурд то ӯ бештар ба хатти дифоъ моил бошад. Оҳиста оҳиста Саул мавқеашро дар ҳайати асосӣ аз даст дод. Симеоне бошад рӯш шуд, ишора мекард ки барои ӯ Лемар аз Саул беҳтар аст. дар ҳамин равзанаи трансферӣ дастаи Барселона, Манчестер Юнайтед ва Челси ба ӯ таваҷҷӯҳ карданд. МЮ баъди гирифтани Роналдо дигар ҳеҷ касро надид. Барселона кайҳо аз ин трансфер даст кашид. Челси бошад нимувзятгари испаниро ба Лондон бурд. худи ӯ аллакай аввалин мусоҳибаашро ба ҳайси футболбози Челси баргузор намуда ишора кард ки дар Челси бо пироҳани рақами 17 бозӣ мекунад. Тухел метавонад Саулро дар мавқеҳои гуногуни хатти нимҳимоя истифода барад. дар Атлетико Саул ҳатто дар бозиҳои зиёд ҳамчун дифоъгари канории чап бозӣ мекард. Хулас, Челси боз як сарбози универсалиро ба ҳаят овард ва ба эҳтимоли зиёд дар Англия чемпион мешаванд. Пироҳан бо рақами 7 дар Манчестер Юнайтед ҷойгоҳи муайяни худро дорад. Бо ин рақам дар дастаи шаҳри Манчестер беҳтарин нобиғаҳо бозӣ карданд. Ҷорҷ Бест, Эрик Кантана, Криштиано Роналдо аз қабили онҳоянд. Аммо баъд аз рафтани Роналдо дар соли 2009 пироҳан бо рақами 7 ба як дарди сар табдил ёфт. Футболбозоне ки ин рақамро гирифтанд дар Манчестер мавқеи худро пайдо карда натавонистанд. баъд аз Роналдо бозингарони зиёд мехостанд пироҳанро бо ин рақам ба бар кунад. Аммо рақами 7 гӯё соҳиби асосии худро интизор буд. Антонио Валенсия, Мемфис Депай, Анхел Ди Мария, Алексис Санчес ҳама ин бозингарон рақами 7-ро гирифтанд, аммо бозиашон бо он арзанда набуд. соли гузашта Кавани ба МЮ омад. рақами 7 озод буд. Кавани баъд аз рафтани Роналдо аввалин футболбозе шуд ки каму беш арзандаи рақами 7 будани худро собит кард. бо камбеки Роналдо суоле ба миён омад ки амлагари португалӣ бо кадом рақам бозӣ хоҳад кард. Пироҳани рақами 7 банд аст, аммо соҳибаш Кавани розӣ буд то онро ба Криштиано бидиҳад. вале гап сари он аст ки тибқи регламенти АПЛ футболбозон дар рафти мавсим ҳаққи иваз кардани рақамҳои пироҳанашонро надоранд. новобаста аз ин хабар нашуд ки МЮ метавонад аз Ассотсиатсияи футболи Англия хоҳиш кунад то рақами 7-ро ба бозингари португалӣ диҳанд. ин баъд аз рафтани Даниэл Джеймс ба Лидс имконпазир гардид. рақами 21 ӯ озод шуд. мин баъд Эдинсон Кавани бо пироҳани рақами 21 бозӣ карда 7-ро ба соҳиби ақияш Криштиано Роналдо бармегардонад. роҳбарати Премер-лигаи Англия хоҳиши дастаи шаҳри Манчестерро иҷро кард. Манчестер Юнайтед бо Криштиано шартномаи 2 сола бо имконияти тамдид ба муддати як мавсими дигар ба имзо расон. айни ҳол ӯ 36 сола аст ва нияти бозӣ кардан то 39 солагиашро дорад. Манчестер Юнайтед барои ин трансфер ба Ювентус дар муддати 5 сол 15 миллион евро пардохт хоҳад кард. Криштиано дар АПЛ аз ҳама музди маоши калон хоҳад гирифт. бисёриҳо аз ин трансфер ба он хотир хурсанд ҳастанд ки метавонанд як лаҳза ба давраи тиллои замоне ки ба футбол дил бастанд баргарданд ва ин соли 2008 буд. ине ки Роналдо бо роиши мӯи аҷиб ва финтои худ футбол бозӣ намекард, балки шоу нишон медод. бисёриҳо ҳамон футболкаро доранд ва бо эҳсоси аҷиб як бори дигар ба бар мекунанд. агар дар миёни подписчикони мо бошанд, чунин нафарон аз худ дарак диҳанд. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.